سلام بپایین خود رو با کل مردم سلام میرسونم. از شما خواهش میکنم که در یوتیوب کانال ما پاریز بیزنس آب نشین، پس لایک فراموش نکن. کدام در یوتیوب کانال ما مهمون است یکم لایک بجا کامنتار بهترین نویس در کانال آب نشه، زنگولچه را پخش کن که از ویدیوهای نو ما بخبر شوی. رفتم نوار سر میکنم. در نوار امروزه ما یک میل ماشین مرسدس میباشد. سالش 1993 سال، موتورش 1.8 گاز بنزین کار میکنه. 5 ماه دیگه حجت داره. نقش باشه 35,000 سومان. باز معامله داره. سودا در نزد ماشین گفته که 4 بالون 80 فایزه 4 تا الکتروپاکت داره. سیدنیوش چخلاش نو زایگه میگه چخل پخل شد. айчо симат кагид номраи транзит қатъи тайёрай 5 мега ҳуҷҷат дора. бия мега ай пеш мошина бинен конкретно баъд бо савдо мекунем. қарордод дар ноҳияи ёвон номраи соҳибаш дар рӯи экран аст. марҳамат занза боз маълумоти бештар аз соҳибаш гирен. مزگرم با قسم دیگر ماشین ها. ماشین نوبتی ما میباشد مرسدس شانه. موتورش 2.4 سالش 2002 سال. نقش باشه 85,000. بنزین خالی میگه. حجت نداره. تو حجت نداره میگه. در حالت بهترین قرار داره. قرار در شهر وحدت. نمره صاحبش در روی نور است. واتساپ 15 زنزه. باز معلومات بیشتر از صاحبش گیرین. مولتی رول داره. авагриф сидени консонер печка коробкаш механика дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. монитор андора задни камера ҳамаш кор мекунад. мошина ходоя мегам мегарда просто залу шуда мефурӯшам. ҳамин бародарон як мошин дига дора ваз 2106 ишан дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин ховай мегӯяд он кас саҳиш намекунад. ховай мошин 4 балон бардоштагӣ ховай пасяне. бензини холия моторш 06 солиш 2000 сол. ишан ҳуҷҷат надорад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. номраи соҳибаш дар рӯи навор аст. марҳамат занза боз маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гирен. ин мошина навор кардагия бо диққат тамошо кунен. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошин. мошин тозака хоҳам бошад дарунш тозака. самферш мега чоткай 4 балон 60 фоиза мега балони соза балони кусафу мегарда. дӯстони азиз шумо як дастгирӣ кунем. фақат шумо дар ҳамин наворо як лайкира аз мо дареғ надорен. комментариё беҳтарин нависен. мо барои шумо чӣ хоҳиш дошта бошем барои шумо пешкаш мекунем. мошини арзон аз ҳама шаҳру ноҳияи тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. бо диққат навора тамошо кунем. беҳтарин мошинҳои арзон дар ин навор ҳаст. мошин аз 9000 сар мешавад. бо диққат тамошо кунем. на бачаҳои некси хар кадоми тавсия некси ошно 11500 сомон бо муомила дора. яксола ҳуҷҷат дора. газ бензин кор мекуна ака. фақат як моторш мекуни ака. дарош простой кадагия ака. дарош простой кадагия ака. ина хай дурунш ҳамаш тоза ака. ягон камдӣ надора. пусидаги надора ака. ина комита дар кора марҳамат ака. ина ака комита дар кора ака марҳамат. ина пакруну 4 та балони нав задагиемш ака. ягон майда чизи надора балонуш ака. краскаш свежи ака. комита марҳамат дар кора занг занед. мошин навбатии мо мебошад газел гузавой. солша найсагнеса бахшиш мотор 46 қарор дорад дар ноҳияи дангара. нарх бошад 45,000 сомон. боз муомила дора. номраи соҳибаш дар рӯи навор аст. марҳамат маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гирем. ватсап он дора. дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега. худам ба ҳамин кор кара гаштаистам. на ходоя мега кор мекунам. марҳамат занг занед. боз муомила дора. савдо дар назди мошин уфтагия. мошин навбати мо дайвон матиз мебошад. солиш 1999 сол. моторш 08. бензини холия. коробкаш механика. қарор дорад дар истаравшан. наршай 200,000 сомон мега. боз муомила дора. номраи соҳибаш дар рӯи навор аст. ватсап он дора. маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гирен. дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега. на ходоя мегарда.
просто срочно сумда куштага савдор карисам. Бин аз пеш мошина бинед боз савдо дар назди мошин муфтага.